24 январ سال 2023 تخمیناً ساعت 11:00 دقیقه راننده автомашини тамғаи Opel Vectra Саадуллоев Урузали Хол Муродович соли таваллудаш 1962 сокини ноҳияи Рӯдакӣ ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди ноҳияи Балхӣ аз удаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагарди ноболиғ Сайфиддинова Моҳпочо соли таваллудаш 2015 хонандаи синфи як сокини ноҳияи Балхиро пахш намудааст. дар натиҷа ноболиғ Сайфиддинова дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад. парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба марди 34-солаи сокини шаҳри Хуҷанд оғоз карда шудааст, ки номбурда 7 апрели соли 2022 бо роҳи фереб ба боварии марди 38-солаи сокини шаҳри Истарафшан даромада бо баҳонаи гирифта додани қитъаи замин аз ҳудуди ҷамоати шаҳраки Менатободи ноҳияи Зафаробод аз ӯ 40,000 сомонӣ гирифта ба эҳтиёҷоти худ сарф намудааст. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи дуи дар ноҳияи Сино аризаи ҷавони 21-солаи сокини кӯчаи Навоии шаҳри Душанбе ворид гардидааст, ки моҳи августи соли 2022 ҷавони 23-солаи сокини шаҳри Бӯстони вилояти Суғд бо роҳи фереб ба бовариаш даромада аз ӯ $11,200 амрикоиро гирифта ваъда додааст, ки бари вазааш шағал оварда медиҳад, аммо маблағро ба манфаати худ сарф намуда то ҳол барнагардонидааст. оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад.